салом дӯстон, шояд шумо дар куҷои калимаи биткоинро фаҳмида бошед ва ё умуман оиди он маълумот дошта бошед. Биткоин асъори рақамӣ ё худ криптовалютае аст ки қурби баландтаринро дорад. Як биткоин дар ҳоли 13 март баробар аст ба зиёда аз $39,000 ё худ зиёда аз $510,000 сомонӣ. Ҳодисаҳои як моҳи охир нишон доданд ки чӣ тавр аз пушти асъорҳои оддӣ кишварҳо метавонанд ба кризис дучор шаванд. Дар ин вақт қурби биткоин қариб ки бетағйир монд ва бисёре аз соҳибкорони рус ва аврупоӣ баъри зарар надидан маблағи худро ба биткоин иваз карданд. Биткоинро на танҳо бо маблағ иваз мекунанд, инчунин ба даст меоранд. Тарзи ба даст овардани биткоин мисли кандани ангиш аз конҳо ё худ шахтаҳо аст ки дар он компютерҳо ба сифати техника кор мекунанд. Албатта биткоинро рафта аз шахтаҳо намекунанд. Ин танҳо як тасаввурот аст ки бо забони информатико ҳамин гуна номида мешавад. Ба даст овардани биткоинро аз шахтаҳо майнинг меноманд. Сифатнокии ба даст овардани биткоинҳоро фермаҳои майнингӣ таъмин мекунанд, яъне ҷамъи якчанд компютерҳо ки тавониашон хеле калон аст. Азбаски фермаҳои майнингиро дар шароити мо ба роҳ мондан хеле душвор аст, бинобар ин ман мехоҳам оиди барномаи чун Royal MN блокчейн ба шумо нақл кунам. Дар ин барнома хеле зуд ва бехатар биткоинҳоро ба даст овардан мумкин аст. Royal MN блокчейн яке аз беҳтарин ширкатҳо ба ҳисоб рафта, марказҳояш дар Аврупои Шарқи Амрико, Канада ва Амрикои Ҷанубӣ ҷойгир аст. Тавонои фермаҳои майнингии ин ширкат бештар аз 600 мегаватт аст. Дар ин фермаҳо беҳтарин мутахассисон кор мекунанд ки дар ҳоли ягон мушкилии техникӣ шудан зуд онро бартараф месозанд. Ин яке аз мушкилиҳои ширкатҳои майнингӣ аст, вале дар Royal MN блокчейн шумо бо он рӯбарӯ нахоҳед шуд. Бинобар ин бо истифода аз Royal MN блокчейн шумо метавонед як манбаи даромадии доимӣ барои худ дошта бошед. Ин дар ҳолест ки шумо дар раванд ё худ ҷараёни ба даст овардани биткоинҳо иштирок нахоҳед кард ва дар ҳоле ки барнома ба шумо маблағ меорад, шумо метавонед аз паси корҳои дигари худ шавед. Ширкати Royal MN блокчейн аллакай 8 сол дар бозори асъори рақамӣ аст ва сифатнокии кори худро кафолат медиҳад. Онҳо беҳтарин конҳо ё худ шахтаҳои ба даст овардани биткоинҳоро дар лаҳзаи кӯтоҳ пайдо карда пешкаши истифодабарандагонашон мекунанд. Агар шумо худи ҳозир барномаи Royal MN блокчейнро аз ссилкаи зери видео буда скачат кунед, ба шумо шахтаи бепул туҳфа карда мешавад ки баъдан шумо метавонед аз он ҷо биткоин ба даст оред. Ҳамчунин дар вақти регистратсия ворид кардани коди зериро фаромӯш накунед, бо он хотир ки бо ин код шумо дар барнома бонусҳои гуногун интизор аст. Таҷҳизотҳоро шумо метавонед тариқи барномае ки баъдан мо ба шумо нишон медиҳем ба иҷора гиред. Хуб, мегузарем ба худи барнома. Тавре ки гуфтем, аз ссилкаи дар зери видео буда барномаро скачат карда баъдан онро установка мекунем. Барнома бехатар ва боваринок аст. Чун қоида аввал регистратсия мекунем, инҷо маълумотҳои заруриро ворид мекунем ва хулас регистратсияро пурра мегузарем. Пас аз регистратсия бе ягон мушкилӣ ва хеле осон метавонем кори худро дар ин платформа оғоз намоем. Дар раздели якум техникаи ҳаст ки мо онро баҳри ба даст овардани биткоин ба иҷора гирифтаем. Албатта иҷораи техника бепул нест, вале фаромӯш накунед ки ин баъдан метавонад ба шумо фоидаи калон орад. Ин мисли сармоягузорӣ ё худ инвеститсия аст. Дар раздели дуюм доду гирифто байни истифодабарандагони дигари барнома сурат мегирад. Онҷа шумо метавонед аз барнома набаромада биткоинҳои худро бо доллар иваз кунед ё биткоин харидорӣ кунед. Дар раздели сеюм қувваи техникаи шумо нишон дода мешавад. Дар раздели чорум бошад тамос бо кормандони ширкат, яъне шумо метавонед ҳар он чизе ки нафаҳмидед дар омада ба онҳо савол диҳед. Маркази тамос 24 соат фаъол аст ва дар дилхоҳ вақт ба саволҳои шумо зуд ҷавоб медиҳанд. Ҳамчунин раздели махсуси маълумотҳо аст ки шумо метавонед онро хонда барои худ маълумотҳои заруриро дастрас кунед. Дар поён бо графика нишон дода шудааст ки мо чӣ қадар биткоин ба даст овардем. Ҳамчунин зери он фоизи фаъолияти техникаи ба иҷора гирифтаи мо нишон дода шудааст. Тавре ки мебинед, техника инҷо 40% кор кардааст ва $100 ба даст овардааст. даромади бештар дар майнинги биткоин боз ҳам аз он вобаста аст ки техникаи шумо то чӣ андоза тавоноӣ дорад. Яъне агар шумо техникаи тавоноияш бештарро ба иҷора гиред, табиист ки даромадатон ҳам дар муддати кӯтоҳ бисёр мешавад. Техникаи майнингиро шумо метавонед аз ин ҷо харидорӣ кунед ё ба иҷора гиред. Хулас, бартари ин барнома дар он аст ки истифодабарандагон танҳо техникаи майнингиро харидорӣ ё худ ба иҷора мегиранд. Ана раванди ба даст овардани биткоин бошад, аллакай дар ӯҳдаи худи барнома аст. Шумо вақти
худро дар он сарф намекунед. хулас ин барномаи Royal MM Blockchain. пеш аз он ки барномаро истифода баред, тавсия медиҳам ки умуман оиди чӣ будани биткоин ва чӣ гуна онро ба даст овардани як маротибаи дигар аз интернет ва ё аз дигар сарчашмаҳо маълумоти пурра гиред. бе маълумот ҳеҷ кори худро оғоз накунед. вале агар шумо аз худ боварӣ дошта бошед ва бе кори ҷисмонӣ ва ҳатто бе кори фикрӣ маблағи хуб ба даст овардан хоҳед, пас марҳамат. ссилкаи сомонаи Royal MM Blockchain ва ссилкаи барномаашро мо дар зери видео мегузорем. ба ҳаматон муваффақият.